Воқеияти талхест, ки дар сарнавишти як нафар инсон нақши мудҳиш, сиёҳии шармгину пок нашавандаи боқӣ гузоштааст. Баҳодиҳиро дар кадом муҳит бевосита ӯ тарбия ёфт? Калонсолони онҳо чӣ гуна буданд? Аз ҷангал инара гирифта оварданд, дар хонаашон ҷойбаҷой карданд. Баъд бисёриш тарафи Қундуз омад. Рӯҳи ин одамо вақте ки як бору ду бору се бору чор бор ино ба ин корҳо ҷалб карда мешаванд, одамое мешаванд, ки ҳамеша дар як фазои маҳдуд зиндагӣ мекунанд. Душвор тарбия буд, бо омӯзгорон, бо хонандагон беҳад дағалона рафтор мекард. Вай кор накарда, як даромад надошта, аз куҷо ин қадар соҳиби хона дар шуда бошад? Дар меҳмонхона, дигараму дар тӯю дар тамом чиза мебурданд ва уҷа рақсу бозӣ мекарданд ва баъд аз ӯ боз корҳои номашрӯъро қатиш мекарданд. Бачабозишам худа тӯй мешуд. Дарс мехонд пеши мулло. Ин мулло дига худам чӣ корҳо кард, чӣ кард, калои духтарона дар ҷомаш мекард. Бисёр қаллобонеро медонам, ки ҳеҷ гоҳ таблиғ намекунанд, аммо як воизеро намедонам, ки қаллоб набошад.